ассалому алайкум дӯстони азизи ма, рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. хуш омадин ҳама каса ба канали ма. дӯстони азиз, тарзи тайёр намудани як намуд пирожни болаззат дар навор дида мешавад. бо ма бошед духтаро. раҳмат барои дастгирӣ, барои суханҳои хуб, барои пурсидан. раҳмати калон ба ҳамаи шумо. иншоалло ки ман навор кардам, ҳатман барои шумо кашф мекунам рецептҳои осон, ҳама ба қонуну қоида шумода нишон медиҳем. духтаро бо ма бошед. лайка фаромӯш накунед. кадоми обуна шудагӣ нестед, обуна шавед. канали нав ман мемонам, силкаша обуна шавед. духтаро кадоме ки дар Россия, ҳай ман медонам ки подписчикои ма зиёдаш аз Россия тамошо мекунанд, гарчанде ки ба VPN ам боша, кӯшиш мекунанд рецептҳои мара аз худ кунанд. барои ҳамин духтаро як интернет магазин ёфтам ки дар Россия қарор дорад, тамоми шаҳрҳои Россияда доставка дорад. духтаро ин мусулманский одеждаро бинед, тамоми либосҳое ки мода мехоҳем, двойкаҳо, юбка, куртаҳои дароз, ина куртаҳошона бинед, шарфҳои хушрӯ доранд, сатрои хали маечни шарфиян ку тайёрак у халиё доранд. духтаро ҳамаи чи доранд. ами телеграм ватсапшон да группа доранд. ҳами хеви бурш бисёрае ки бо иҷодоли ма камтарак шамондам. духтаро ина силкашона мемонам, поён да номерои телефоншон дар рӯи экран, силкаш дар поён закрепит кардагӣ. барои духтаро ватсапшон, телеграмшон группа доранд. ҳамаи видеоҳо, суратҳое ки нами либосакое ки доранд, фасонакаи нами маҳкама ки ба манияк заказ кунед хитонда доставка доранд. нархош дастрасай дохили ҳамаи Россияда ҳамаи ҷошда доставка доранд. духтаро фақат Тоҷикистон надоранд. набинен шарфҳои двойка доранд, хушрӯакаи ҳам сатракай, ҳам ранги шарфай, аҷоибот хушрӯай, ё ҳамаш молои ба сифатан. бо чӣ саволе ки доред номерошонда муроҷиат кунед. ватсап ҳам доранд, личкашонда либосакои ғавс ҳам доранд. духтарони хали боло пӯшакои ғавсак доранд. тамоми чиз ҳаста. хулоса ҳам хе чизакош мада маҳқул шуд. и бачени дили ма будай. ман ҳам хали чизоро нағз мебинам, ҳам хали чизо мепӯшум. ина барои шумо хостам ки ҳам хе чизои нағза пешкаш кунам. шуморам дар Россия ҳам ки бошен дастрас кардан метонен. ина бинен двойко, юбка, костюмоз ё мода шудагиян ҳам хушрӯан ба сифатш маълумай. ё ҳама борошон сифатош дар дараҷаи олия. аввал сифата нигоҳ мекунанд. муроҷиат кунед. духтаро намазник доранд, хеле двойка доранд, намазникои хушрӯам доранд, шарф, сатр, ҳамаи чи доранд. чизе ки шумода дар кор боша, куртакои хеле ғавсак. муроҷиат кунед, доставкатон мекунанд. айноми канали ма гап занед. духтаро телеграмшона қатъи ватсап группашон дар поёни навор ҳатман закрепит мекунам. номеро ки дар рӯи экран десе номерои магазине фурӯшанда. ана духтаро ман барои шумо рецепти беҳтарин творожни пирогам ки ҳозир нишон метиҳам, ҳатман нависем, барои худтон бигирен. ба мо лозимай 6 қошиқ шакар, иҷада 150 грамм шакарай, баъд 3 дона зарди тухма мегирем, сафедиша алоҳида мегирем, 4 қошиқ сметана, 300 грамм маргарини. фарқ надорад шедрая летай дар Россия бошем, пишка, хазяюшка мешавад. духтаро Тоҷикистонда шедрая летай ягон хел дигарам боша мешава она истифода барен. агар ина мегирем, дар ҳарорати хона мондагӣ мулоим шудагӣ бо як қошиқча разрихлитил якҷоя карда умочак мекунем. баъд ҳамроҳ мекунем сметана, зарди тухмро якҷоя мекунем, шакар, хамирро мешӯрем. хамири мо бинед чӣ хел хамири мулоими нозук омадагӣ. дута тақсим мекунем, хамира мемонем камтару мегира, тайёр мекунем начинкаша барои даронош. 3 сафеди тухма, камтарак намак мекунем, 300 грамм шакар қатъи ба миксер лат мезанем. камаки меандозем. як яборам андозе мешава, камта дертар сахт мешава. хали камаки меандозем, шакарш тез об меша, сахт мешава. бизера тайёр мекунем. баъд 1 кило творог дар корай. дар ҳамин рецепт 1 кило духтаро кам боша. бо ҳамин рецепт творожне ки пирог ки ҳаста, творог ба мазаш мекуна. 4 қошиқ сметанаи сифоиза ҳамроҳ кардам. творог ба блендер майдаш мекунем. ҳамаша духтарон хали майдае ки хали творогош чихелем творог камтак калон-калонай. агар ки надошта бошем блендер, духтаро метонем ки элакчои хали ҳастку майдача оҳанӣ ба ҳамо гузаронед. творогтона аввал ба қатъи сафеди тухм аралаш кунед. агар ки варианти ҳам блендер надошта бошен ки майдаш кунед. инам хе духтаро ҳозир
инҷа бисёр шуда камта қин шид заданаш вақте ки майда шава бо кам меша пас меша биём ша бинен пас шуд 300 грамм шакар дора крахмал ягон чи намеандозем духтаро баъзеҳо крахмал меандозанд ман ҳичи намеандозам инам хехча кардам ғам сакаки хушрӯ шуд хамирмона тунук мекунем дар листи ман ами дарозиш 31 сантиметрай хеле листи калони бад нестай духтаро ай духовкам листиш худаш 42 сантиметра и 31 и майдатарай пешина духовкама листчай амхе тунук мекунем камта лавакоша баландак мекунем хамира бортик мекунем баъд начинкамона дар нушта ҳамроҳ кардам херовна ҳамаи ҷошта яхел мегузорем баъд камтараки дига хамире ки мондем барои болош ороиш мекунем ман барои бисёр хамир намондам барои болош ки зиёдӣ накунам аммо чен ба чен расидагиай болошда ба зардии тухма мешакем болои ҳами хамир монда охирда хамир монда бинен чӣ хел ҳами хел мулоими нозук омадагиай духтаро аҷоибот хамир омадагиай хел мебуремша болошда ором медиҳем чӣ хеле ки хитонда бо маъқул бошад духтаро ман ҳами роҳи осонша кардам ки ҳама метавона ҳами хеле карда дар ҳарорати 150 мондам баланди бад накардамша хушрӯ бо паза ҳам песочнигиш аҷоибот мулоим мебиёяд то пухтанша хай нигоҳ кунен ҳами бо паза худаш маълума ҳам бӯи ҳами пухта паз чӣ хел мебуроя ҳам лаваку болакош хеле золатисти сирхак мешава аллакай мефаҳмем ки пухтагиай мемоненша хунук мешава бад мебурен гарму гарм набурен вақте и мепаза я объём метия дам мекуна ба остоста бо ҷоша мегира барое ки творог дам мекуна дарунда сафеди тухма задагием ҳами ҳисоб я дам мекуна ба места ҳам хел ба маза меша хушрӯ меша ки хеле ма чанд сол пеш ҳами рецепта пухта будам баъд дига хе творожник пирого мекардам лекин бо ҳами рецепт ай ба мазагиша дар ёдам омада бо гирифтам пухтам баҳри шумо пешкаш кардам иҷа ман мондам 1 соат зиёд истод хунук шуд баъд мебурамша ира ҳатман тайёр кунем барои фарзандо барои оилаи худтон ягон ҷодам пазем бубарен мешава беҳади ба маза ҳай духтаро ира як бор мекунем мазаш аз даҳонтон намерава баъд дига фақат ҳами рецепткати мепазен творожный пирог бо ба мисли як мазаш чизкейк дамонандӣ дорад духтаро аҷоибот творогишам хе мягка шудагие ки песочнигишам як ҳодиса ира ба қошиқча даже мехӯрен ай мулоим меша ина тамошо кунед лайка бимонен ҳама меҳнато барои шумо рецептша ҳатман барои шумо бо навистаам мемонам духтаро дастгирия фаромӯш накунед канали нави ки ма кушодам духтаро вайдам обуна шавен ҳоли ма ягон рӯз видео да уҷа мепартом да иҷа намепартому да уҷа мепартом барои ҳамо обуна шавен ки ай видеоҳои ма ай рецептҳои ма қафо намонен духтаро и сникерси торти муъҷизои духтаро ҳам хе бамаза ҳай и торт ҳам хеле тортҳои бамаза дар муъҷизои фақат ман бигирам ай ҳамуҷа фақат мегирам ягон вақте ки вақт надорам пухтанда тайёрак мардакам овардак рӯзи туимон ба 16 солагии туимон аллакай 16 сол гузаштаи духтаро бакун камтарак навор кунам бубинен кадоме ки боини хали тортои бамаза мефорашон реклама нестай муъҷиза простаки бамазаи ма бароям гуфтам ина духтаро тортиш ранги мороженое кремаш дар иҷа як намуд субҳонаи бамаза тайёр кардам авокадо помидор баъд хлеб қатӣ оливковое масло иҷа тухма дар пакети пишивой камтара равған мекунам оливковое камтара равғанш кардам ба тухма мемонама дар даруни об меҷӯша диетические ҳам барои правилни питания харобшавида ҳам калорийне ки фарбе намекуна мисол помидор калория дора фарбе намекуна калорияш чӣ хеле витамин дора иҷа дар ҳозир ира нишончим духтаро ма хелам хеле пучоқи анора қоқ кадаги майда кадаги мондагим барои зимистонда чой дам мекунем камакӣ мепартом даруни чойда ҳам фоида дора бениҳоят пучоқи анор фоида дора духтаро иҷада намхе тухмакорам мемонам меҷӯша обда обуш баланди бад наҷӯша духтаро
помидорам реза кардам, намак кардам, камтар мурч мекунам, оливкови масло ҳамроҳ кардам, мекобемша, мемонемша, хел таъмш бамаза мешава. дар уҷа хлебура дар сковородкаи қоқ жаридшон кардам, сирхакшон кардам. авокадорам хел майда реза мекунем. баъд хоҳем дар болои хлеб творожный сир. ман творожный сир надоштам, майонез кардам. варианташ сметанаро мешавад, чизе ки дошта бошен. ман иҷода майонез кардам. ҳамха хлебо хрустяши бамаза шудагие. и як субҳонаи бо лаззатае духтаро. баъд аму соусое ки тайёр кардем, ҳамура ҳамроҳ мекунем, болошта мемонем. беҳади беҳад сочни бамаза мешава. вақти помидори мо сок мебурора, дар болошам хел мемонем, аҷоибот хушд мешава. иҷода камтар авокадора ма ба вилка гуфтум хеле майда шава, шираш буроя. хел авокадои мулоими бад набуд, агани чанд рӯз мондам шаки мулоимтарак шава. ба ҳар ҳол хеле слишком мулоим набуда, лекин вақти помидорам аз сочни кадаги дар болош рехтам, ҳам хел бамазаш кард ки ина духтаро. раҳмат барои ҳаматон, барои дастгирӣ, барои суханҳои хуб мепурсен духтаро. ман кӯшиш дорам ки наворҳои нав ба нав баҳри шумо пешкаш кунам. ҳаловат барен аз наворҳои ман, дастгириро шумо фаромӯш накунед. иншоалло ки бо наворҳои наз аз пеша кадомида ки курси китай дар кора мада нависен, номерома мемонам. курси китаям ёд метиям. аз хитой бор задана танҳо тоҷикистон нависен, россия нанависен, ки картои россия намеша. ҳозираш дар границаи россия маҳкамай. фақат тоҷикистон нависен. ёд гирем, барои худтон арзон аз хитой заказ кунед. то наворҳои оянда дар паноҳи аллоҳ бошед.